мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шаҳри хуҷанд ба 25 нафар милитсионерон эҳтиёҷ дорад. ин маълумот аз рӯйхати ҷойҳои холии кории агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри хуҷанд ба мо дастрас шуд. кормандони ин ниҳод сокинони бекорро ба кор ҷалб менамоянд. шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри хуҷанд имсуб тасмим гирифтанд ки барои сокинони маҳаллаи Ҷаббор Расулов ҷойҳои кории холии худро пешниҳод намоянд. масалан дар инҷо омадааст ки 25 нафар милитсионерони ротаи шӯъба барои шӯъбаи хадамоти давлати муҳофизаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд намерасад ва ин ҷои холӣ мебошад ва онҳое ки мехоҳанд дар ин шӯъба фаъолият намоянд метавонанд ба инҷо омада роҳхат гиранд ва бо ҷои кори доимӣ таъмин шаванд. субҳи имрӯз санаи 12 август агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри хуҷанд ярмаркаи ҷойҳои холии кориро дар маркази шаҳр ташкил намуд. дар он беш аз 50 корхонаҳои ҳудуди шаҳри хуҷанд ҷойҳои холии кории худро барои сокинони корҷӯ пешниҳод намуданд. дар ин ярмарка зиёда 600 вакансияи ҷойи кори холӣ, яъне ки вазифаҳои ҷойи кори холӣ дар рӯйхати мо мавҷуд аст ва 52 корхонаҳо муассисаҳо новобаста аз шакли моликият бо мо ҳамкорӣ карда вазифаҳои ҷойи кори худро пешниҳод намуданд. мо мана ба шаҳрвандон пешниҳод карда суҳбат гузаронда аз рӯи ихтисосашон маслиҳат дода тавсиянома дода ба кор равона карда истодем. зиёда аз 11 нафарро мо тавсиянома дода ба кор равона намудем. аз рӯи таҳлили шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри хуҷанд ҳоло 900 ҷойи холии корӣ дар корхонаҳои ҳудуди шаҳр мавҷуд мебошад. масалан барои комиссариати ҳарбии шаҳри хуҷанд 8 нафар корманд лозим мебошад ки 2 нафари он бояд прапорщик ва боқимондаҳо афсар бошад. талабот чунин аст ки сину соли қабулшавандагон ба кор аз 20 то 40 сола буданаш лозим. шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ бо сокинон хеле робитаи зич дорад. дар ҳамин давраи эпидемия бошадам мо бо онҳо корро хеле ҷиддӣ ба роҳ монда истода онҳоро ба кор таъмин карда истодем. дар давраи 8 моҳа мо шӯъбаи агентӣ зиёда аз 900 нафар шаҳрвандоро бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудем. роҳхат додитом ё пурра таъмин кардитом? пурра таъмин намудем. ҳасан Орзуқулов сокини 59 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имрӯз 2 роҳхатро ба даст овард. ӯ аз рӯи ихтисос омӯзгори фанни меҳнат ва расм мебошад. ҳоло ин марди корҷӯ барои қабул шудан ба кор аз рӯи ихтисос ба кӯдакистони президентии вилояти Суғд ва мактаби рақами сензии шаҳри Хуҷанд роҳхат гирифт. акнун тасмим дорад бо масъулини ин муассисаҳо суҳбат намуда бо ҷойи кори доимӣ таъмин шавад. онда корам бутунам дида мондам. якбора он хонам ҳамин омӯзгорро дар кофта нестаги. ҳамин омӯзгорӣ ман 35 сол стажам ҳай. ҳамин якун сал кормо байтар шуд, холитар шуд, камтар шуда нехтараш, ҳамба бо ягон кор ялам гуфта буром дигидам кӯчава. Ман оса сан якта 650, анина соли маълум не, якта сол 650. Кӯдакистони президенти. Мо 650 бошад хай меша. ҳасан Орзуқулов ҳарчанд таҷрибаи корӣ дорад, бинобар паст будани музди маош як соли охир бекор монда буд. пандемияи коронавирус ба зиндагии ӯ таъсири ҷиддӣ гузошт. вай маҷбур барои ҷустуҷӯи кори доимӣ ба кӯча баромад. хушбахтона 2 роҳхатро ба даст овард. якҷо кор мекардам, оликаш камтар қаноатбахш нашуд. ҳамин тарафи қишлоқда маҷбур шаҳрба кор рамошам бе шаҳрба маҷбур. насиб бошад кор монем, хай насиб набошад бо дигар ҳисоб мешавад. дар маҳаллаи Ҷаббор Расулови шаҳри Хуҷанд беш аз 5000 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд ки зиёда аз 1000 нафари онҳо бекор мебошанд. раиси ин кумитаи маҳалла мегӯяд ташкили ярмаркаи ҷойи холии корӣ дар маҳалла боиси бо ҷойи кори доимӣ таъмин шудани сокинон мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми нишасти матбуотӣ дар ҷанбасти нимсола иттилоъ дода буд ки бекорӣ яке аз сабабҳои асосии ҷиноятсодиркунӣ аст. аз ин рӯ бояд сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин бошанд. пеш аз ҳама бо кор ҷалб кардан дар кор. имрӯз баъзе сабабҳои содиркарии ҷиноят ҳам ин бекор мондани худи мардумон мешавад. оиди масалан раисҳои шаҳрвандонҳо вазифадор шуданд ки корбарӣ кунанд. дар консентрате ки ҳаст бояд дар дохил имрӯз кор кард кунанд. маҳсулоти ниҳоӣ
همینجور استحصال شود، جای کاری شود. ما همین اگر عهدهداری وی نکنند در دوری قانون‌های عمل کننده ما چاره ببینیم. این هم علاقه کار رفته ایستاده است که این هم آینده یک پتانسیل هم جای کاری هم محصولاتی وارداتی وصل کننده. بنا به معلومات اگنتی مهنت و شغل اهالی شهر خوجند 1272 نفر ساکنان خوجند بیکار می باشند که این آماری رسمی است. دوام 8 ماه آخر باشد 900 نفر ساکنان بیکار را این نهاد با جای کاری دائمی تامین نمود. گزارش مفنوشکر و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.